мухлисони дастаҳои Тоҷикистону Ҳиндустонро автомобили BYD интизор аст. мусобиқаи ҷоми миллатҳои КАФ 2025 аз 29 август то 8 сентябри соли 2025 баргузор мешавад, ки дар он дастаҳои мунтахаби Ҳиндустон дар мусобиқаи дуюми байналмилалӣ дар гурӯҳи Б бо дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон, Эрон ва Афғонистон рақобат менамоянд. ба гурӯҳи А дастаҳои мунтахаби Узбекистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Умон дохиланд. бозиҳои гурӯҳи А дар шаҳри Тошканд ва гурӯҳи Б дар шаҳри Ҳисори ҷумҳурии Тоҷикистон доир мегардад. 29 августи соли 2025 дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бозии ифтитоҳии мусобиқаи CAF Nations Cup 2025 байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Ҳиндустон баргузор мешавад. барои мухлисоне ки чиптаи ин бозиро мехаранд, тӯҳфаи арзишманд автомобили BYD E2 омода шуда ба бозӣ гузошта мешавад. пеш аз оғози вохӯрӣ мухлисони футбол ва тамошобинонро барномаи рангини консертӣ бо иштироки ситораҳои эстрадаи тоҷик интизор аст. ин чорабинӣ соати 20:00 оғоз шуда, баъд аз он бозии дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Ҳиндустон доир мегардад. чиптаҳоро барои ҳамаи бозиҳои гурӯҳи Б мусобиқа метавонед аз платформаи eChipta TG харидорӣ намоед. нархи як чипта 30 сомонӣ мебошад. баъдан футболбозони тоҷик 1 сентябр бо дастаи мунтахаби Афғонистон ва 4 сентябр бо дастаи мунтахаби Эрон рақобат мекунанд. сипас ғолибони гурӯҳҳо дар финал байни ҳам вомехӯранд. дастаҳое ки дар гурӯҳҳои худ ҷои дуюмро гирифтанд, барои ҷои сеюм мубориза мебаранд. бозии ниҳоии мусобиқа дар шаҳри Тошканд ва бозӣ барои ҷои сеюм дар шаҳри Ҳисор доир карда мешавад.